Sen bittasan daraxtda, olmasan yog'diysan shamolga boshingga. O'sha namedonum, охи, ман ҳамин қаша медонам. Maha, menga bermagin jarohat. Э, ай, ман бас кардам видео пидеора, дигар мардак шидан дар кора. Рӯзи 25 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, панҷта Э-класс 212, анами Лексус RX 350 ба як комментария подарка. Анам комментарият метавонад, ки дар қишлоқтон ба обрӯ кунад. Ба 55 сомон метавонӣ зиндагӣ да 150 ҳазор доллар прибыль, фоида биёрӣ. Кадом нафаре ки тонист оши ҷону шавад, ягон тайта ба 55 сомон камбағал нашуда, ин намешавад. Кадом нафаре ки мехоҳад дар консерти Ҳамдам Собиров иштирок кунад, рози будро 30 дона билет бигӣ, як билети дига ай консерти Ҳамдам Собиров подарка мешавад. Бо ҳам қаблетҳо дар дури барабан бозӣ мекунад. Нафарое ки консерта тамошокунӣ меоем, 20-та телефону як мошини дига ай дуруни зал подарка. Рӯзи 25 числа нафарое ки айма билет гирифтаган, ба анаму орзу ҳавасш мераса, ту просто тамошо мекунӣ. Кадом нафаре ки ҳози 1200 сомон дар билет мегирад, ҷош як телефон подаркаш мешавад. Бо анам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ҳози будро билет бигӣ, номи билета меҳровар ба пеш бинавис. Любой анам ту тамошина задӣ, болои шонку як Айфон 16 дига айнои подаркат мешавад. Мо имрӯз омадагием, ки базмо обод мекунем. Мо имрӯз омадагием, ки мардума соҳиби Кадиллак Эскалайд мекунем. Тоқи ба сарат, тоқи шоҳӣ ба сарат, рӯзи туйша мондем, наёмад хабарат. И замона ӯ замонаи пеш нест, ки як кас биёяд, зиндагии тира пеш бара ё як кас биёяд, аробаи зиндагии тира бикаша. Ҳар як одамизод дар зиндагӣ кӯшиш мекунад, ки худаш зиндагии худаш пеш бирава. Ягон одамизод муҳтоҷи касе нест. Ира ёду наброр, ки ҷуръати як рӯз меояд, бари тида места, 2 рӯз меояд, бари тида места, сеюм рӯза ӯ одамам дар зиндагиш проблема дора. Любой одамизод, хошоай, хогардоай, дар зиндагиш як проблема, як мушкилира дора. Барои анам қа ҳаракат ки хоҳе, ки дар зиндагит проблема нашава, ҳаракат ки ҳама вақт дар ҳаёт риски соҳиби як чӣ мешавӣ. Просто так ягон кас ягон чишидагӣ нест. Ту хиёл кардӣ, ин қадар мардум бизнесмен шидагиай, просто так шидагиай? Не, ҳар яктаи дар ҳаёт риск кардагиай. Як бизнеси гарени осонат бугум, брат. Кадиллак Эскалайд 150 ҳазор доллар арзиш дора. Ана ки як бор нигоҳ ки таксиҳои аён чанд сомон арзиш дорад. Кадиллак Эскалайда мефурӯши 150 ҳазор долларда, 10-та такси мехарӣ, просто аренда мети, ҳар моҳ туда 6000 сомон тоза да кисат меора. Як бор ҳисоб ки, якта 6000 сомон, ана ки 10-та боша, ҳар моҳ туда 60 000 сомон тоза да кисат меояд. Ана ира бизнеси тоза мегӯянд. Фақат ба шарте, ки калата кор фармон. Мардуми мо чиро омӯхта шудага? Ҳами калон шуд кӯдак, рост Москва коркунӣ, на ин ки бес як бор фикр ки дар Тоҷикистонам бизнес карда мешавад, фақат ба шарте, ки калата кор фармонӣ. Рӯзи 25 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии Кадиллак Эскалайд ё хона дар центри Душанбе, панҷта Э-класс 212, анами Лексус RX 350 ба як комментария подарка. Ҳамин мана мегум, мана съёмка накун, ман я шоуменам, ису товуш метам, усу товуш метам, пага набинам, ки ҳам голоси мара дар бозии худат бизанӣ. Авача, ай ба охи, то номри мара копия накунен охи. Э, мардум, и платформа озодай. Кадом нафаре ки метавона оши ҷону шаване, ки як намуд бика, ки як каси дига зарар набина дар зиндагӣ. А бача, рост меги охи, ҳама чира копия, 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 як намуд кадаеш, ки номромам копия шидагиайта. Ко имрӯзам номрои мара дар бозӣ намонӣ, бугӯй, ки ина бозии ма сар шид. Рӯзи ровно 3 рӯз пас як тайта калиди Кадиллак Эскалайда ай дасти Ҳамдам Собиров қабул мекунӣ. Ровно 3 рӯз пас финали бозии Кадиллак Эскалайд, ки ба 55 сомон ту метавонӣ зиндагита 150 градус тобитӣ, ба 55 сомон метавонӣ зиндагита 150 ҳазор доллар прибыль, фоида биёрӣ. Ани ира риск меган, ани ира бозӣ меган. Э бача, ҳамин қад мегум, ки давлат бесоҳиб неста, ҳар як чи назорати худша дора. То ка як гапи ҳар каса гӯш мекунӣ? Ау гап гӯш кунӣ, фоида нест. Ӯ брати барат мега, ки дурӯғай, дурӯғай, дурӯғай. Анамо одам уже айма билет дора, ту просто мондаи тамошо карда. Ком рӯз меша, меои, дар бари ҷурат қарсак мезани, брат, муборака чава, меги, соҳиби мошин шидӣ. Ту просто як бор бес фикр ки нафаре ки мега, ки дурӯғай, ақиби ҳамура тамошо ки, ғайри сояш ягон чи надора, просто гапи холӣ дора. Ӯ намехоҳад, ки дар зиндагӣ худаш соҳиби як шава, намехоҳад, ки як каси дигара бимона, соҳиби як шава. Э бача, ин мардон, ин майдон майдони далерия. Кадом нафаре ки тонист оши ҷону шава, натонисти, тудам оши ҷону шава, ки ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳам 55 сомака дар кисат мемона, пагая семечка мехариш. Любой тан меброи, 55 сомон анам як пачка сигарет, як Горилла мегирӣ, расход мекунӣ. Не ки як бор бес фикр ки як соат пас шиками тира раҳмат намегӯям. Шикам тра никогда раҳмат намега. Э бача, суми 10-та хонара хӯрди даву шикам. Не ки ҳам сума ҷамъ мекардӣ, соҳиби 10-та хона мешидӣ. Барои ҳамқа калата кор фармон дар зиндагӣ. Дар зиндагӣ я намуд ход ки як аз тира пага нага ке бача, ти хелию ту хели. Мезани Кадиллак Эскалейда, рост акаҷон мешавӣ дар қишлоқтон. Э бача, ҳам қишлоқ медурои, ба худо, айхида 10 сол, айхида 10 сол калонай мехеза: «Акаҷон, чӣ хели созӣ, тинҷи?» Қатӣ нахели гап мезананд. Фаҳмидести? Анаки замона замонаи чай, замона замонаи пулдория, замона замонаи кишидагӣ. Любой одамизод метавонад соҳиби як шава, фақат ба шарти риск. Даи ҳаёт риск. Имрӯз риск кардӣ, нашид, пага риск, пага риск кардӣ, нашид, пагаи дигар риск. Э бача, любой коре ки дар зиндагӣ ҳаста, риск. Ҳамин медонӣ, ки коре ки тира суд намекунад, медонӣ, ки коре ки тира банкрот намекунад, дар ӯ кор та ҳатман риск. Ба 55 сомон ягон хе камбағал намешавӣ. Ягон тай ту ба 55 сомон камбағал нашида и намешавӣ. 55 сомон инами рӯз расход мекунӣ, барое ки пага меёвиш. Просто калата кор фармон. Фората билет бигӣ, нафората билет нагӣ. Билет гирифтӣ, барои худат мегирӣ, нагирифтиам, барои худат мегирӣ. Бигирӣ, нагирӣ, брат, мада фарқ надора. Ба билет гирифтани таам бозӣ ма буд меша, ба нагирифтани таам бозӣ ма буд меша. Билет гирифтӣ, ту пага соҳиби Корвет, Ламборгини мешавӣ, ма не. Ту любой риски мекунӣ, ки барои фоидаи зиндагии худат мекунӣ, барои фоидаи зиндагии кас намекунӣ. Мегӯянд ку, мардӣ набувад фитодаро пой занад, гар дасти фидодае бигирӣ, мардӣ. Мегӯянд ку, барои он кӯшиш ки дар зиндагӣ мардак шав, дар зиндагӣ мардонавор рафтор ки, дар зиндагӣ коре ки як кас бигӯяд, ки ту мардакӣ. Мардак шидан дар кора. Э ҳай, ма бас кардам видео пидеора, дигар на видео мекунам, на ягон чӣ мекунам. Имшаб мара ҳичи нагем, ки гарени зиқам. Ровно 3 рӯз пас финали бозии Кадиллак Эскалейда, ровно 3 рӯз пас консерти Ҳамдам Собиров. Кадом нафаре ки мехоҳад дар консерти Ҳамдам Собиров иштирок кунад, ҳози будро 30 дона билет бигӣ, як билети дига ай консерти Ҳамдам Собиров падаркат мешавад. Бо ҳам қаблетҳо дар дури барабан бозӣ мекунанд. Э бача, нафарое ки консерта тамошокунӣ меоем, 20-та телефону як мошини дига ай дуруни зал падарка мешавад. Ҳамин ту канали ма будро бубуро, ё салом алейкум, ё соҳиби мошинат мекунам, ё соҳиби телефонат мекунам. Мегам, ба худо додагон сарбасар наша, ки ира худо додай. Ҳар як одамизода худованд додагиай, не ки одамизод ба шарте ки риск кунад дар ҳаёт. Вақте ки риск кардӣ, соҳиби як чӣ мешавӣ. Риск накардӣ, соҳиби ягон чӣ намешавӣ. Риск накардӣ, фақат соҳиби гап мешавӣ. Мегӣ, ки ҳе дурӯғай, ҳе дурӯғай. А бача, ту худ аям ғайри дурӯғгӯӣ ягон гапи дига дорӣ дар зиндагӣ? То кая ту да Москва мегардӣ азоб кашида? Ҳар як одамизод аробаи зиндагиша худаш пеш мебара, на ин ки як каси дига пеш бара. Любой одамизод метавона аробаи зиндагиша ё раҳша и тараф куна, ё раҳша ӯ тараф куна. Любой раҳа, брат, худат выбор мекунӣ. Любой раҳа худат выбор мекунӣ. Ба ҳам хотир ҳаракат ки раҳира выбор кардӣ, ки ба ҳам раҳе ки бира, ки бидонӣ, ки ӯ раҳ пага туда як чӣ меорад. Бидонӣ, ки ӯ раҳ раҳи хубай, на ин ки раҳи ҳар рӯз ки бидрои данатрӣ карда дар Тикток бишинӣ. А бача, ҳам Тикток медрои, лайкзанира мембрӣ. Любой та даҳум 24 соат даҳум Инстаграму Тикток шиштагиен, ки кай як кас эфир мекунад, бидром лайкш бизанам. А бача, чему лайка задана? Бидро дар Телеграм канали ма подписаться ки, соҳиби Лексус АС мешавӣ. Бидро як комментария, ки ту наму меҳровар ба пеш менависӣ ё салом менависӣ, анаму комментарият метавонад тура соҳиби Лексус RX 350 кунад. Анаму комментарият метавонад, ки тура дар қишлоқтон ба обрӯ кунад. Анаму комментария метавонад, ки тура дар қишлоқтон анам ҷуръот, ки варзоб мерафтанд тоқа, ай пага ҳар яктай ӯ зангат бизанад. Анам комментарияи салом нависондагит тера метавона ай анами эфири Тикток бирора. Охи данума ҷоном, рӯзи 25-ум числа нафарое ки айма билет гирифтаган, ба анаму орзу ҳавасаш мераса. Ӯ ту просто тамошо мекунӣ, брат. Ҳолиам шанс дорӣ, ҳолиам пока вақт дорӣ, ки бидрои билет бигирӣ. Ҳолиам вақт дорӣ. Кадом нафаре ки ҳозир 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон падаркаш мешавад. Бо анам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Э бача, ҳозир бидро билет бигӣ, ноим билета меҳровар ба пеш бинавис. Любой анам дута мошина задӣ, болоишон ку як Айфон 16 дига айнои ма падаркат мешавад. Мардум ба ҳама орзу ҳавас расидаеста, ту просто шиштаи тамошо карда. Ин мошине ҳасте, ки мардум барои мошин худи Дубай суратгирӣ мераванд. Э мардак, биё, ду каса гап мезанем. Э бача, биёй, чӣ намекунад, ду каса гап мезанем. Охи, биё, ҷои ма гап за, ака. Хай, биёй, қай гап за. Хонае ки 136 квадрата, хонае ки ба дасти худмон дизайн кардагим, хонае ки дута баняу дута спальни дора, хонае ки бидро як бор хол шави, холаш 80 квадрата қариб. Ман хеле хонаҳое, ки 80 квадратара, 100 квадрата намегум. Хона тоза 136 квадрата. Марҳамат, буфората хонара бигӣ, фората Кадиллак Эскалейда бигӣ, ки ҳар душ 150 ҳазор долларӣ нарх дора. Кадомиша хоҳӣ, анамуша бигӣ. Выбор дар дасти худой. То рӯзи 25-ма ҳамагӣ 3 рӯзи дига вақт дорӣ, ки ту фикр кунӣ, кадомиша қабул мекунӣ: ё хона, ё Кадиллак Эскалейд. Нигоҳ ки, брат: +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. И анаму ватсапи ҳасте, ки тира барному ҳама орзу ҳавасот мерасона, брат. И анаму ватсапи ҳасте, ки тира соҳиби анами Корвет, Ламборгини мекуна. Ин анаму ватсапи ҳасте, ки тира соҳиби хонаи 150 ҳазор доллара мекуна. И анаму ватсапи ҳасте, ки тира соҳиби Кадиллак Эскалайд мекуна. Анаму 68 нафар мисли ма ту ку дар кӯдакимон медонӣ, чӣ орзу мекардем? Ман калоншам бизнесмен мешам, ман калоншам ихе мешам, ман калоншам соҳиби мешам, ман калоншам соҳиби ӯ мешам. Анами рӯз, анаму рӯза, рӯзи 25-ум, анаму рӯзе, ки тира ба анам орзу ҳаваси кӯдакит бирасона. Рӯзи 25-ум ту анам рӯзе ҳасте, ки тира ба анам ҳама орзу ҳавасат мерасона, ки мумкин ту анам чи орзуе, ки дар кӯдакӣ доштӣ, рӯзи 25-ум амалӣ шава. Баъдаи 25-ум барои анам орзуҳо такинӣ мезанӣ. Кадиллак Эскалейда ҳам орзуҳои кӯдакии хита мекунӣ, ҳам орзуҳои фарзандта мекунӣ, ҳам орзуҳои падару модарта мекунӣ, ҳам соҳиби хона мешавӣ, ҳам соҳиби зан мешавӣ. Меган, ҳами я зан, я Опела любой кас гирифта метона. Кадиллак Эскалейда мезанӣ ку, соҳиби сета занат мекуна, соҳиби сета мошинат мекуна. Sen bittasan daraxtda olmasan, yo'q deysan shamolga boshingga. Узша намедонам, охи ман ҳамин қаша медонам. Малоҳат, Малоҳат. Ана ки рӯзи 25-ум числа нигоҳ ки, ки консерти Ҳамдам Собиров қати Малоҳати Назира, ҳама каса меоянд. Марҳамат, биё. Кадом нафаре, ки мухлиси Ҳамдам Собирови, биё, рӯзи 25 финала пеш тамошо кун. Худат бира, билет биро. Любой тайтида ма гуфта будам, ки честный будани бозира ма шумо да нишон метам. Нафаре, ки боварӣ надора, нафаре, ки мега, ки ҳами бозӣ махинация дора, нафаре, ки меоя, махинация ҳами бозира мебирора, як калити Айон С бо 200 000 сомони дигаш метам. Марҳамат, чен пишти комментарияда нависондана дуруғай, дуруғай, дуруғай. Биё, ҳами мошенники ҳами бозира бирор, як калити Айон С, 200 000 сомони дига айнои ма қабул кун. Э бача, дили гурда дар коре дар зиндагӣ, як касда як чӣ доданда. Ба фикрам, худат ҷура дар зиндагӣ ғайри барф ягон чӣ додагӣ нестӣ. Мо жудаам барфам додагӣ нестӣ. Дар зиндагӣ фақат гап мезанӣ. Чем гап задан бидро дар ҳаёт риск. Ау гапзании простое, ки просто так каждый день гап мезанӣ, як бор рақиб таби 35 сола шидагӣ. Мегӯянд, ки ҳамин одамизод то 40 солагиша соҳиби ягон чӣ шид, чид, баъд аз 40 солагиш соҳиби ягон чӣ намешавад. Ту то 40 солагита чӣ хеле рафтӣ, ира ҳаёту наброр, ки баъд аз 40 солагитам ту ҳамун хе мерай дар зиндагит. Ҳаракат ки, дар зиндагӣ ячша. Э бача, ҳам омада рафтана любой кас метона. Пагам як чизи биган, ки ҳам мардак як чӣ дошт, на ин ки биган, ки ҳами просто так омада рафт дар зиндагӣ. Фаҳмидӣ? Бароям қая байда ку меган ку: мо омадаем, ки баъз мо бод шавад. Мега ку: мо имрӯз омадагием, ки баъз мо обод мекунем. Мо имрӯз омадагием, ки мардума соҳиби Кадиллак Эскалайд мекунем. Мо имрӯз омадагием, ки мардума соҳиби Корвет, Ламборгини мекунем. Нафаре, ки боварӣ надора, илтимос, нагира билет. То замоне ки ҳансинфат ё ҷуръат бирид, баъдан буфората бидро канали ма, ягон дона лайк бимон. Биза кама чайчайш кам. Фората билет биги, нафората наги. Рӯзи 25-ум числа, марҳамат, любой тат ба консерта биёед. Рӯзи 25-ум числа любой тат биё, бозира худат бизгарон. Э бача, устала намуҷа мемонам, бира, худат бозира бизгарон. Кадом нафаре, ки боварӣ надора, биё, билетоша да дасташ метем, худаш бирава, дар дури барабан партоя, худаш бирава, приз бирора, худаш бирава, билетам бирора. Ягона бозие, ки ман шумо да гарантия метам, анами бозие, ки дар шоҳидии ҳазору 10 000 одам мезгар. Любой бозии ма да, марҳамат, як бор нигоҳ кун, ҳазор, 10 000 одам меояд. Э бача, ӯ хеле ки зала ма пир мекунам, ба фикрам, яхе консертҳо да ӯ хе одам намеояд. Худованд ҳар одамаку ҳар рӯз ризқша мета. Ира ёда набур. Ҳар дофе ки ризқи тира дод, ҳар дофе ки ту хести, бидон, ки инами рӯз ту ризқ дорӣ. Мумкин инами рӯз анаму рӯзе боша, ки ту шанси ту амалӣ шава. Брат, чиптае, ки ту нами рӯз, билете, ки ту нами рӯз мегирӣ, мумкин шанси ту боша. Ба ҳам хотир шанста даҳани ҳар кас та напарто. Меган, ризқта даҳани саг да напарто, ризқи хита соҳибӣ ша. Э бача, дарвоза табанд, ҳамсоята дизд нагӣ. Барои ҳам қа ризқта соҳибӣ ша. Худо нигаҳбонат.